дар соли таҳсилии 2023-2024 ҷиҳати ҷалби довталабон усули нави фаъолияти роҳнамоии касбӣ ба роҳ монда шуд ки дар натиҷаи он хонандагони синфҳои болоӣ ба донишгоҳ ташриф оварда бевосита дар дарсҳои устодон ширкат варзиданд. бо истифода аз усули мазкур хонандагон имкон пайдо карданд ки шахсан дар дарсҳои лексионӣ ва семинарии омӯзгорони баландихтисос иштирок намоянд ва дар бораи хусусиятҳои ташкили раванди таълим дар филиал таассурот пайдо намоянд. теъдоди донишҷӯёни филиал ба санаи 3 июни соли 2024 433 нафарро ташкил дод ки аз он 297 яъне 69% донишҷӯ дар гурӯҳҳои буҷавӣ ва 136 яъне 31% донишҷӯ дар гурӯҳҳои шартномавӣ таҳсил менамоянд. дар нимсолаи аввали соли 2024 аз сафи донишҷӯён 14 нафар донишҷӯ хориҷ карда шуд ки аз он 4 нафар донишҷӯи факултети илмҳои табиӣ ва 10 нафар донишҷӯи факултети гуманитарӣ мебошанд. дар соли таҳсилии 2023-2024 барои таъмини раванди таълими барномаҳои таълимӣ 134 корманди илми педагогии донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов ҷалб карда шуд. аз шумораи умумии ҳайати профессорону омӯзгорони донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов 54 нафар ба филиал фиристода шуданд. дар давраи ҳисоботи ҳайати профессорону омӯзгорони филиал 3 монография, 5 китоби дарсӣ ва дастурҳои таълимӣ, 3 патент ва 98 мақола дар маҷаллаҳои даврӣ ва маводи конференсия нашр намуданд. роҳбарияти филиал барои дастовардҳои донишҷӯёну хонандагон дар олимпиада, озмун ва чемпионатҳо аз 300 то 5000 сомонӣ ва барои роҳбарони онҳо аз 150 то 2500 сомонӣ мукофот пулӣ муқаррар кардааст. дар давраи ҳисоботӣ дар филиал 16 чорабинии илмӣ аз ҷумла 6 конференсияи байналмилалӣ, 7 семинари илмӣ ва 3 мизигирд гузарониданд. дар давраи ҳисоботи ҳайати профессорону омӯзгорон, кормандон ва донишҷӯён 114 сафар ба Федератсияи Россия, ҷумҳурии Беларусия, ҷумҳурии Узбекистон, ҷумҳурии халқии Хитой, Ҳиндустон ва Кения анҷом доданд. мақсади асосии сафарҳои хизматии мазкур иштирок дар чорабиниҳои илмӣ, фарҳангӣ, варзишӣ ва гузаронидани корҳои илмию тадқиқотӣ мебошанд.